салому алейкум ва раҳматуллоҳ дӯстон ва ҳамватанон. фикр мекунам даҳшаттарин зиндон дар рӯи дунё ин зиндони Саидная мебошад, ки дар Сурия мавҷуд ҳаст. аниқтараш буд, алон бошад ҳамаи онҳоро озод карданд. الله أكبر الله أكبر. ин зиндон хеле тарихи бад дорад. на зиндони Гуантанамо ва на дигар ба ин зиндон баробар шуда наметавонанд. зиндон бадтарин шароит дорад ва умуман раҳм надорад ба зиндониён. занҳо бо кӯдаконашон дар зиндонанд. кампирҳои калонсол, ҳатто духтарони ноболиғ зиндонӣ буданд. на ба кӯдакон раҳм доштанд ва на ба пиронсолон. дар ин зиндон 40% одаме ки зиндонӣ шуданд мурда рафтанд ва боқимонда тақрибан 40% дигар ақли худро гум карданд ва касалиҳои ақлӣ шуданд. баъзе зиндониён то 40 сол зиндонӣ буданд, аз берун умуман хабар надоштанд чӣ шуда гузашта истодааст. баъзеашон фикр карданд ки Саддам Ҳусейн омада инҳоро халос кард. бовар кунед, даҳшат, зулм ва зарраи раҳм надоранд. ин ҳукумати Башар Асад диктатор не, як инсон гуфта намешавад, як ҳайвони ваҳшӣ кофир аст. субҳаналлоҳ. дӯстон, зиёд аз ин гуфтанӣ нестам, зеро ки видео ва маълумоте ки аз он ҷо баромада истодааст таҳаммули тамошои ӯро надорам. одами солим ин саҳнаро тамошо карда наметавонад. ман аз аввал видео карданӣ набудам дар бораи ин зиндони Саидная. валекин ман нигоҳ мекунам ки баъзе мардум бехабаранд аз зулми президенти Сурия Башар Асад ва баъзеҳо тарафдорӣ мекунанд аз ин диктатори золим. дар ақли ман намедарояд ки шумо чӣ тавр тарафдорӣ мекунед ин хеле золимонро. ва ҳукумати Эрон ҳам ба ҳамаи ин ҷиноятҳо шарик буд. ва дигаре чӣ расонданӣ будам бо ин рисолатам? эй касоне ки дар зиндонони Тоҷикистон кор мекунед, аз раисаш то охранникаша, ба зиндониён зулм накунед, ба онҳо раҳмдил бошед, ба онҳо шароити хуб созен. онҳо ҳамватанони мову шумо ҳастанд ва мову шумо медонем ки аксарияти онҳо ноадолатона зиндонӣ шуданд. дар байни дуои мазлум ва Аллоҳ ҳеҷ чизе нест. агар онҳо дуо кунанд, худованд зуд қабул мекунад. пас аз худованд тарсен. агар на дар зиндагиятон барака мебинед ва на дар охират. дӯстон ва ҳамватанон, ғамхору раҳмдил бошед ба ҳамватанони худ. худованд шуморо ҳифз кунад. шуморо ба худованд месупорам. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.